дар оғози ҳамоиши илмӣ амалии нақши саноаткунонӣ дар пешрафти истеҳсолот дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ таъкид шуд ки ҳадаф аз ташкил ва баргузории чорабинӣ маҳз татбиқи дастуру супоришҳои роҳбарияти олии ҳукумати мамлакат дар самти омода намудани мутахассисони кордону ботаҷриба дар ин самт мебошад. таъкид гардид ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба рушди соҳаи саноат чун самти афзалиятноку ояндадори иқтисоди миллӣ таваҷҷӯҳи зиёд медиҳад. дар ҳамин замина иброз шуд ки рушд ва тақвият бахшидани соҳа аз мутахассисони соҳибкасбу бомаҳорат вобастагӣ зиёд дорад. вобаста ба ин дар донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ба ин самт таваҷҷӯҳи зиёд дода мешавад. дар ҳамоиши илмӣ амалии нақши саноаткунонӣ дар пешрафти истеҳсолот ки дар доираи солҳои рушди саноат солҳои 2022-2026 ва татбиқи ҳадафҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф ташкилу роҳандозӣ карда шуд. дар он донишмандону мутахассисон беш аз 60 маърузаи илмии вобаста ба мавзӯъро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор доданд. солҳои 2022 то ин рӯз эълон кардани саноаткунонӣ яъне гузариш аз ҷумҳурии аграрӣ ба ҷумҳурии саноатӣ албатта зиёда аз 729 корхонаҳои саноатӣ истеҳсолӣ ташкил дода шуданд. пешрафти бузург аст дар соҳаи саноаткунонӣ ва албатта саноаткунонӣ ин гузариш аз як марҳилаи яъне аграрӣ ба марҳилаи саноаткунонӣ ба пешрафти иқтисодиёти кишвар таъсири калон мерасонад ва пешрафт зиёд мешавад. ҷомеа сатҳи зиндагии ҷомеа баланд мешавад, ҷойҳои корӣ зиёд мешаванд ва мардум метавонанд дар таи ин солҳо яъне дар ҳар як корхонаи истеҳсолии саноатие ки кушода мешаванд фаъолияти меҳнатӣ кунанд ва пеш раванд. татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти рушд ва таҳким бахшидани соҳаи саноат имкон додааст ки бо афзоиш ёфтани шумораи корхонаву коргоҳҳо ҳамзамон иқтидори истеҳсолии кишвар таҳким ва тақвият дода шавад. таври зимни ҳамоиши илмӣ амалии нақши саноаткунонӣ дар пешрафти истеҳсолот таъкид шуд. тадбирҳои судманди ҳукумати мамлакат дар самти суръат бахшидани саноаткунонӣ бо суръати мамлакат ҳамчун ҳадафи чоруми стратегӣ ва солҳои рушди саноат солҳои 2022-2026 имрӯз дастовардҳои назаррасро ба миён овардааст. дар идомаи ҳамоиши илмӣ амалии иштирокчиён як қатор мавзӯъҳои муҳими дигар аз ҷумла тайёрии политехникии коргари муосир ҳамчун омили саноаткунонии истеҳсолоти кишварро мавриди баррасӣ қарор дода пешниҳодоти худро дар ин самт манзур сохтанд.